ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти J. айни замон дар шаҳри Исор, деҳаи Сумбулада қарор дорем. Аз ин тараф ро ба сӯи маркази шаҳри Исор, аз ин тараф ро ба сӯи маҳаллаи, яъне деҳаи Сумбула, ва аз ин тараф бошад дӯстони азиз ро ба сӯи Сумбула, аллакай дашни посёлок, яъне аз ин тараф дашни посёлок, аз ин тараф худи деҳа. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар инҷо бошад ошхона ва болотардан бояд дигар ошхона. Дӯстони азиз, дар ин тараф дарёи Кофарниҳон, аз ҳавлӣ то дарё тақрибан 300-400 метр мебошад ва худи ҳавли фурӯшӣ, яъне ихтараш гӯем дачаи фурӯшӣ. Бустонсарои имрӯзаи мо дӯстони азиз, яъне дачамон иборат аз 7 сотиқ замин, лекин дар ҳуҷҷат 6 сотиқаи дӯстони азиз. 3 дар хона дорад, бинои 2 ошхонага дӯстони азиз. Дар инҷо як ошхона, дар инҷо бошад боз ошхона кухни, як ҳуҷраи истихоматӣ, дар дуюми этаж, дар дуюми ошхона як хонаи калон аст. Ва дар инҷо 2 таи дигар беседка, бассейн ва дар он ҷо бошад комната отдиха, ҳуҷраи истироҳатӣ, ҳаммом ва сауна дӯстони азиз. Дар қафо боз як ошхонаи дигар ҳаст. ҳавлӣ дар минтақаи хуб ҷойгир аст, дашни посёлки Сумбула мебошад. Бо барқ ва об таъмин аст дӯстони азиз. Дар инҷо дар тагаш 8 колодиси 2 метра, яъне маҳсулотошон 2 метри квадрат мебошанд дӯстони азиз. Боз дар инҷо боз 12 метра ҳаст. аввал шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. инҷо дӯстони азиз, даруни бино ошхона мебошад ва якум ҳуҷраи истихоматӣ. Чӣ хеле мебинед, таъмир дорад, кондитсионер ҳаст. дача бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад дӯстони азиз. Боз 4 таи дигар камера дорад ва болош дӯстони азиз ба пурраги як хонаи калон аст. Метавонед хайдорӣ карда хонаро ду тақсим кунед. аз ман ҳаминҷо роҳаш аст дӯстони азиз. дар ман ҳаминҷо як зина поя мемонед, ба ҳазур метавонед ба боло боред, ё ин ки аз даруни бино, ё ин ки аз беруни бино. акнун мегузарем ба давоми ҳавлӣ бениҳоят дачаи зебо. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ табиати хуб дорад. худи ҳамин минтақа табиаташ зебо ҳаст. 2 та беседка, ва дар инҷо дӯстони азиз бассейн 6.3 ба 3.2 метр мебошад ва чуқурияш 2 метр аст дӯстони азиз. бениҳоят як чизи хуб аст дӯстони гиромӣ. беҳтарин макон барои истироҳат. инҷо ҷои либосивазкунӣ. дар инҷо дӯстони азиз мешавад стол кардан. инҷо комната отдиха, яъне ҳуҷраи истироҳатӣ. аз рӯи ҳисобон 3-юм ҳуҷра мешавад. дар инҷо ҳаммом. дар инҷо дӯстони азиз 2 та водопровод аст. якташ оби асосӣ мебошад. оби гармаш аз термекс меояд. дуюмгиаш оби гармаш аз ҳаммом меояд дӯстони азиз. ҳаммом боз як бочкаи 700 литраи об дорад, ки гарм мешавад. ва дар инҷо ҳаммом. ҳамаи чӯбош аз Москва овардагӣ. ҳаммоми нав, як саунаи хуб дӯстони азиз, барои истироҳат беҳтарин мебошад. дар инҷо ҳоҷатхона. дӯстони гиромӣ, дӯстони азиз, дар ман ҳамин боло як бочкаи оҳании 700 литра ҳаст. через ҳаммом, через сауна гарм мешавад. боз анҷомхонаам дар он ҷо ҳаст. ва инҷо бошад боз як ошхонаи дигар.
барои хӯрок тайёр кунӣ беҳтарин аст. ва инҷоя дӯстони азиз метонен ҳамчун як кӯли моҳипарварӣ кунен. ҳама инҷоя тоза мекунен, як кӯли моҳипарварӣ карда мешавад ё ин ки чизе ки ба шумо махкул аст. ба ҳазур хеле ки ба шумо махкул аст, ҳамин гуна метонен истифода баред. нархи бӯстонсарой имрӯзамон, яъне дачаи фурӯшӣ 580 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад ва алиш мешавад бо хона дар шаҳри Ҳисор. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. то маркази шаҳри Ҳисора 12 километр, то қалъаи Ҳисора 6 километр мебошад. бинед чӣ қадар як ҳавлии зебо дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳаст, бо барқ ва об таъмин мебошад. об ҳама вақта дӯстони азиз. марҳамат. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.